идомаи барнома мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент дар асоси муроҷиати ҷавдидаҳо мардумфиребӣ Беҳрӯз Раҳматов сокини ҷамоати деҳотии рӯдакии шаҳри Панҷакентро ошкор ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. ваъдаи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкории сердаромад шеваи тақаллубкориҳост ки 7 нафар фиреб хӯрдааст. аризаҳои даъвогии шаҳрвандон ба мақомоти милитсия нисбати Раҳматов Беҳрӯз Аҳмадович соли таваллудаш 1982 иstiqomatkунандаи деҳаи Марғедари шаҳри Панҷакент дар хусуси барқарор кардани зарари молу мулкӣ сабаб шуд ки нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. Ин нафар роҳи мардумфиребиро ихтиёр карда бо сӯистифода аз боварии шаҳрвандон маблағҳои калони пулӣ ва моли калони шохдори онҳоро аз они худ ва зиндагии муфтхӯрона пеш бурда дар фиреби 7 нафар ва тасарруфи 456 000 сомонӣ гумонбар аст. ваъдаи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкории сердаромад услуби тақаллубкориҳост ки 5 нафар сокини шаҳри Панҷакент, 1 нафари истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба суханҳои Беҳрӯз Раҳматов бовар карда нақдинаҳои пулӣ ва моли калони шохдори худро дар ихтиёри ӯ гузоштанд. масалан моҳи июн аз 1 нафари сокини ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ бо баҳонаи пешрафти соҳибкорӣ 40 000 сомонӣ пули нақд ва 5 сар моли калони шохдор арзишаш 60 000 сомониро гирифта то ҳол барнагардонидааст. ба ҳамин монанд ба боварии 1 нафар сокини шаҳри Хуҷанд даромада 9 сар моли калони шохдор гирифта 108 000 сомонӣ зарар мерасонад. тақаллубкориҳои қасдона гумонбаршударо ҷониби маҳбасхона овард.